паррандаи парвозкунон назди қафасе омад, дид ки қафас рӯи хок. салом карду пурсид ки ту кистӣ? гуфт ман қафас ҳастам. нигоҳ кард миёнаш бастааст. гуфт чаро миёнат бастааст? гуфт барои мустаҳкамиам. боз дид ки рӯи хок аст. гуфт чаро рӯи хок ҳастӣ? гуфт хоксориамро нишон медиҳам. боз нигоҳ кард ки дар дарича дошт қапқон, чӯбак гузоштааст. гуфт чӯбак барои чист? гуфт ин асои ман аст ки ман бар ӯ такя мекунам. нигоҳ кард ки дона пошидааст. гуфт дона барои чист? гуфт садақа кардани ҳастам. хайр. гуфт иҷозат аст ман бигирам? парранда гуфт агар эҳтиёҷ дошта бошӣ марҳамат. парранда ворид ки шуд, қафас маҳкам шуд, доду фиғон кард. қапқон гуфт ки эй парранда, доду фиғон макун ки аз ин раҳо нест. мегуфт қафас ин дунё ҳасту парранда мо, ки бо ҳазол ҳилаву найранг моро ба худ ҷалб мекунад. ворид ки шудем, аз он раҳо шудан хело душвор аст. пас эҳтиёт.